ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланд бошед. хушомадед ба ютуб канали мо Арзон TG. мегузарем ба якумин эълони имрӯза. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ равон кардан аз тарафи подписчикҳо қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чуртак гуфтагиай. дар хона сохта шудааст дар 6 сотиқ замин. масоҳати заминаш гуфтагиай дӯстони азиз ки 6 сотиқ заминай, нарша 180 000 сомониш мегӯяд. боз аз номи сомонаи мо Арзон TG салом расонед. иншоалло ки арзони хуб мекунанд гуфтагиай. яъне ки савдо дар назди ҳамин хона, ҳуҷҷатҳои хона ҳамааш 100% ҳастанд. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, соҳибхона сета номер дорад. дар рақамҳо +7, яъне ки расидки номер хати ватсап дорад ва дутои дигар рақами дастӣ дорад. метавонед дар рақамҳои экранамда муроҷиат кунед. ва дӯстон, ҳатман дар канали мо Арзон TG салом расонед. иншоалло ки беҳтарин мешавад. зинда бошед, лайкҳоро бизанед. раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстони азиз, инак дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Абдурраҳмони Ҷомӣ, яъне ки дар Кӯйбеш мебошад, дар шаҳри Бохтар, ҷамоати Дӯстӣ гуфтагиай, деҳаи Ғалаба. хона ба тамоми шароитош фурӯхта мешавад, яъне ки фақат медорӯи зиндагӣ мекунӣ. ягон расходи зиёдӣ надорад. ин або дар пешаш боғча дорад ва яъне ки ришқа кордагиай. дӯстони азиз, се дар хона мебошад. кухни, баня, алохона дорад. дар 16 сотиқ замин сохта шудааст. дӯстони азиз, касоне ки хонахар бошед, ина марҳамат хонара аз даст натиҳин. рости гап, ин бодармон бениҳоят меҳнат кардагиай. метавонед муроҷиат кунед. ҳозир кая камтар пас даруни хонарам нишон медиҳем ки чӣ хеле хона дар беҳтарин ҳолат мебошад. хулас, дӯстони азиз, гуфтем се дар хона ҳастай, 16 сотиқ замин. ина тамошо кунед бо диққат хонара аз дур. анакнун мегузарем ба қисмати даруни хона. нигоҳ кунед дӯстони азиз, хонаи беҳтарин, нархша 250 000 сомониш мегӯяд. рости гап, шербачаҳо хеле нарха редка меғалта. марҳамат муроҷиат кунед. нархша 250 000 сомониш мегӯяд. боз гуфтагиай ки аз номи сомонаи гап занад арзон мешавад. рақаму барои тамос +7 901 582 70 52 хади ватсап дорад. дӯстони азиз, тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед.
ва дӯстони азиз, мегузарем ба сеюмин эълони имрӯза. Бисёре аз подписчикон менависанд ки акай наздикинҷо хонаи арзон ба навор бугӣ аз шаҳри Душанбе бошад. Ина марҳамат, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, яъне ки дар Чойи Маҳмуд. 1,5 сотиқ заминаи дар хона, гирду атрофаш маҳкам, оби суед ҳастаи бания калидор дорад. Нархи хонара сарошна гуфтага 170 000 сомониш мега, боз арзон мешавад баъдури азиз. хона таъмири миёна, яъне ки даромада зиндагӣ карда метавонед. Муомила дорад, марҳамат, метавонед дар ватсапашон муроҷиат кунед. ва дӯстон, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Сурхоб гуфтагиай. 4 дар хона бо таъмири беҳтарин, як то калидор дорад ва дар 3 сотиқ замин ҷойгир шудааст. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд, техпаспорт дорад, оби суед мушкилӣ нест. Нархи хонара $100,000 мега, яъне ки 1,100,000 сомониш мега, боз муомила дорад. Марҳамат дӯстон, тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони дигариамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Панҷ мебошад, деҳаи Мирзаянс, яъне ки 3 дар хона сохта шудааст. масоҳати заминаш 10 сотиқ заминай. хонара дигар ягон чи яъне ки расход намекунӣ, фақат медорӯи зиндагӣ мекунӣ, аз пайи ризқу рӯзият мешавӣ. 10 сотиқ замин гуфтем, 3 дар хона, нарша 185 000 сомониш мега, боз камтараки дигар савдо мешавад. савдо дар назди хона илтимос беҳуда, яъне ки ба телефон қади савдо накунед. 931 61 62 08 қади ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз, рости гап, имрӯза навори беҳтарин шудагиай. Касоне ки маъқул донишида бошад, дар комментария калимаи беҳтарин бинависед. хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Зарбдор гуфтагиай. 4 дар хона ва дар 11 сотиқ замин сохта шудааст. гирду атрофи хона маҳкам, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% ҳастанд ва гуфтага ки банияи дарунӣ дорад. нархи ин хона бошад 251 000 сомониш мега, камтараки дигар савдо дорад. 975 40 25 25 қади метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, яъне ки хона айни ҳол коробка мебошад, бо семиблок қади бардоштагиай. дар хона дар 6 сотиқ замин сохта шудааст. нархи ин хона бошад 105 000 сомониш мега, камтараки дигар савдо дорад. дар шаҳри Ваҳдат гуфтем, деҳаи яъне ки деҳаи Лаққайбегӣ. дар хона 6 сотиқ замин, нархаш 105 000 сомонӣ, 881 18 17 17 қади метавонед дар тамос бароед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба ҳаштумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, маҳаллаи Ҷавонон. дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 6 сотиқ замина. нархи хонара 253 000 сомониш мега. ина дӯстон, хонара бо диққат тамошо кунед ки хонаи беҳтарин, ремонтҳои хуб, фақат медорӯи зиндагӣ мекунӣ. дарвоза часпондагӣ ҳаста, гирду атрофаш маҳкам, ҳуҷҷатҳош ҳамаш қоидавиянд. нархаш 253 000 сомонӣ, камтараки дигар савдо мешавад. 901 07 69 69 қади ба ҳамин рақамҳо ҳатман муроҷиат кунед.
ва дӯстон, ин охирин эълонамон ҳастад. Дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, 3 дархона мебошад, дар 2 сотиқ замин сохта шудааст. нархи ин хонаро 250 000 сомониш мега, камтараки дигар саводу дорад. рақамҳо барои тамос 918 11 91 10 метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстон, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед, лайкҳоро бизанед ба хотири меҳнатҳои мо дар канали Арзон ТЖ подписатсия кунед. Зинда бошед. ҳазор раҳмати калон барои дастгирдон. худованди меҳрубон нигаҳбонатон бошад. хайр дӯстони азиз.